В главных ролях Дипика Падукон и Шакрук Хан. дар зиндагонии ҳар яки мо рӯзе ҳодисаи ногаҳоние рух медиҳад. Паноҳ баста ба синни соламон. Ва ин ҳодиса боиси дигаргунии зиндагонии мо низ мегардад. ирӯзаша ман мисол меорам хабар. Филми ҳунарии ошиқона ва ҳаҷвиёна бо номи «Саёҳат ба Чин» аст. Вообще-то биё аввалш сар мекунем. Ма ай хурдим дар аними хона кати бобом бибим ва падару модарам зиндагонӣ мекардам. вақте ки ман 8 сола шидам, оилаи ман ай дунё гузашт. дар тарбияи бобою бибӣ мондем. ва ман то дараҷаи красавчик будам ки занако духтаро айлинҷом мекашиданд ва мегуфтанд: асалаки ширинаки ман. как раз ширини кори бобоҷони ман буд ки магазинша дама спорид, савдогарӣ мекардам кам-кам. ҳамин ҳардуро дар пакет андозе. ака барои чӣ такане? бобом ҳамавақт памех буд ман дар нашоти арӯзбозӣ. гоҳе новақт занг мезад ё гоҳе мисли қурбахай куҷое пайдо мешид. чӣ хеле ки фурсати арӯзбозӣ мадан нашид ҳеҷ вақт, барои ҳамин дар хона масъалаи зангирӣ ҳеҷ кас намегуфт. ғолиб буромад, дидӣ чӣ хел бейсбола бозӣ мекунанд? ногуфта намонам ки бобои ман бейсбол гуфтаи дунё гузашт. хотя мурдана ба кала намегирид. вақтҳо гузашт, не ки ӯ риҳлат накард. баъзе ҳамсолош сафари охират ва якеаш сафари дунёӣ карданд, не ки бобоҷони ман монд. ина ҳамихи соли 2018 шид, 100-солаги бобома ҷашн мегирем. хонада ҳама ҷамъ омаданд, аз он ҷумла ду ҷураи дармаидам омад. мехчапарак ва тоқчапарак. салом расул, меган ба гоа мерем. чӣ ба гоа? дар ин синни сол намезебатра. ай шумо ҳардатон ихелин фикрҳоро аз сартон дур кунед. чӣ? бо чӣ шумо фикр кардем барои ҳартона? барои ҳардмоне, барои ҳамамон. расул зодрӯзи бобида бо туда тӯҳфа овардем. духтарои хушрӯ, ҳамаш барои химон. мерем ба гоа, 7 рӯз ҳамуҷа истироҳат мекунем. о ҷураҷоно, шумо чӣ гуфтесен? ин худаш як ҳафтаи пурраяй. бобоҷоно маро иҷозат метавад хито медонем ку. ман бурама. ӯ ҳайвонай, ту боша ҳайвон тайлоқ. расул бачам, канику ба назди ман биё, иҷа биё. гӯш кардесан тон бобиҷон. ту маро тӯҳфа овардӣ. нишонте, канику нишонте. бахшиш бобиҷон, унҷа шуморо тӯҳфаҳои бисёре овардагиянд. мешава ай маро охирон ҳуй кунен? ай дигаро, ай бегонаҳояй, хидӣ неку. ирӯз ман 100 сола мешам, гапҳои 100% мегӯм туда. ман ивода дар корум, барои ки пулу мол дорум. пулу молум набоса, иво катима наместам як рӯз. а ту боса, нигоҳ накарда дар пулу молум катима меисти. худо нишоната, баъди марги ма ту чӣ кор мекарда боси? не бобиҷон, ин хари гапо чӣ дар кора? ма чӣ да буре мурдан гавдестам, вақти маи қадар ёсакум. насиб баъди 20 сол пас ба ӯ дунё раҳкӣ мешам. ба нишонте, канику нишонте. тӯҳфаи дӯстдоштама овардидане ки батаҷон. хуб бозӣ кунен оқӣ, чӣ хали бозӣ дорен оқӣ? бобиҷон, расул як фикри хуб дорад. намешавад ки нуқтаи шириниҳомона дар гоа кушоем? гол бизан оқӣ, бизан. бобиҷон, хай шумо чӣ гуфтен? иҷозат медиҳед ки расул катима бурава ба гоа? майли, бурем. раҳмат. ту хусу бозӣ ку оқӣ, чӣ хали ҳуз дорӣ? бурид, Сачин 99 хол гирифт. 99 хол гирифт. биёем тамошо кунем ку 99 хол гирифт.